Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Ҳозир хостам ба як дусе комментарияҳои подписчикомо ҷавоб диҳем. Як подписчикомо нависанд ки харгӯши мо ҳамин клетка, яъне ҳелчаи худаш мехояд. Ҳамин аз чӣ сабаб бошад гуфтанд. Ман ба ин подписчик гуфтаниям ки вақте ки харгӯши мо клеткаша мехояд, ягон хелак зарар надорад, ягон майда хавотирам нашавитон. Вақте ки мо мактаб хонда дарси вақте ки зоология мехондем, ҳамин харгӯш ба синфи хояндагон дохил мешавад. Яъне категории хоянду дохил мешавад ин харгӯшҳо. Вақте ки харгӯш дандонаша тез мекардагӣ шавад, агар ҳамин ягон чизи сахт дар кор ки ҳамин бояд ки ҳамин харгӯш ҳамин чиза хояд. Вақте ки шумо харгӯша агар волиан агар сардозик боштон, агар рӯи ҳавлиндаям, ҳамин харгӯшҳо ҳама чиз ҳаст, алаф ҳаст, об ҳаст, ҳама чиз ҳаст. Бо ҳамин омода бехи дарахтан мехояд. Барои ҳамин хоиданаша сабабаш ҳамин ки харгӯшҳо дандонашона тез мекунанд хеле вақт бара. Барои ҳамин вақте ки хонаша мехӯрад, ягон майда зиёнаш нест, хавотирам нашавед. Азбаски мо чизи сахт намедиҳем ки ҳамин худи ҳамин тахта чизи сахт ки ҳаст, вай барои ҳамин тахтае мехояд. Камбикоруму ин сабзи пабзи вай дандонаша тез карда наметавонад. Мо бояд даруни клеткаш ба вақте ки ҳамин дидитон ки ҳамин вая хойдос, клеткаи хойдос, ягон майда ҳамин тахта майда пафта накард дар кор ки бояд ки харгӯш ҳамона хоида дандонаша тез кунад. Ягон майда хавотир нашавид вақте ки харгӯш клеткаши моя мехояд. Ин норасоии витамин не, ин харгӯш дандонаша тез кисос, инҳо рефлексшон худаш ҳамин. Харгӯш худаш категории хоянду дохил мешавад. Яъне гризунӣ мегӯяд ку худи харгӯш гризун дохил мешавад, хоянда. Барои ҳамин ягон майда хавотириш нест. Бо як подписчикомо савол доданд ки харгӯши ман ҳичи намехӯрад гуфта лайк кардиян, навистиян. Ман чӣ гуфтаниям? Харгӯша аз личенӣ карданаш, пешгирӣ карданаш осон бачаҳо. Ҳамин харгӯша ҳаракат кунитон тамоми ҳамин касалиша пешгирӣ кардан ба бачаҳо. коксидозашам, ин миксаметозашам, вегабека чумка мегӯем мо, ҳаминҳошам ҳамаша пешгирӣ карданаша ҳаракат кунитон ҳамин чизоя барои пешгирӣ кардан ба. Вақте ки харгӯши шумо аллакай касал шуд, ягон чи уже нахӯрад, агар харгӯш рафта хароб мешавад, иммунитеташ рафта аллакай слаб мешавад, харгӯш рафта уже мурданаш мумкин. Он вақт шумо харгӯш ба як кор ки ёрдам карда метавонед. Фақат ҳамин обу авқотша бо воситаи шпритс ки дода мешавад. Худи харгӯш вақте ки намехӯрад, шумо он вақт ба шпритс ки дода накор ки бояд ки харгӯш бехӯрок агар монад, агар торта организмаш исташад мешавад, торта хароб мешавад, то дура серӯза аллакай сони харгӯши шумо мурданаш мумкин. Барои ҳамин харгӯша ҳаракат кунитон, тамоми бемориша пешгирӣ кунитон. Вақте ки шумо харгӯшхонатонро вақте ки медароитон, нигаҳ кунитон ки ҳамин харгӯшхонатон уже харгӯштон аллакай нафаскашиш дигар хеле. Вақте ки шумо ҳаку хӯрока метид, худаш қиба ки мекашад, шумо аллакай фаҳмитон ки харгӯши шумо камтар маззаш нест. Худи ҳамин харгӯша ягон ҷоша ҳоли анализ накарда, внешний видаш харгӯша фаҳмида мумкин ки касал ё не. Харгӯши касал тез дил мезанад. Харгӯш дарунрав шуд, дигар уже ҳамин чизе ки мешавад худи уже харгӯш аз чӣ
номаш як ачмаш як об мебиёд, хӯрок як намехӯрад. Худи харгӯш алка вақте ки уже вақте ки бемор мешавад, уже первый признакаш аллакай маълум мешавад, ки харгӯши шумо чото маззаш не. Вақте ки харгӯши шумо тез дил занадагар, тез нафас кшидагар, фикр кунед ки чото харгӯши шумо не то. Тӯри ҳавои гарм биям харгӯш тез дил мезанад. Айсоб ки ҳаво гарм будагиши биям тез дил мезанад. Лекин вақте ки манин ҳавоҳои агар салқин бошагар, тез дил занадагар, фикр кунед ки харгӯштон маззаш не. Харгӯши бемор тез дил мезанаду худаша якчилбе вай месад, кишта месад. Хӯрок патоидам хӯрок биям намебиёд, об биям намебиёд. Агар ҳамин қадар ки шуд, шумо фикр кунед ки харгӯши шумо маззаш не. Ҳамин харгӯша ҳаракат кунедтон ҳамин антибиотикҳо буднаш дар кор оведтон хонатон ба. Харгӯша личения мекардаги чизҳош аз ҳамон касалиҳо пешгирӣ мекардиш даступна барои халқ. Ҳама арзон месад. Лично ман вай ба хонаам ба марганцовка ҳаст. Марганцовка, активни уголь ҳаст, ёд ҳаст, намак, рибажир. Ин ҳамин асосан чизҳое ки первоначалне дар кори ҳамаш ҳамин. Ман ҳозир ҳавоҳоям бо ҳозир гарм шуда истодаям. Аз ҳама бо безебиш ҳамин ки харгӯши моя риниташ аллакай яктарафа мешавад, бартараф мешавад. Аллакай ҳавоҳо гарм шуда истодааст. Бо дигар касалиҳо пайдо мешавад. Ба монанди манин оби даҳан раваг мешавад. Ҳавоҳо аллакай худаш ки гарм шуд, харгӯши мо нағз намегирад. дарди чишм мешавад. Ман барои ҳамин бемориҳое пешгирӣ кардан ба ҳамин камтар обаш ба хира карда марганцовка метиҳам, ки ҳамин микробҳои даҳонаша марганцовка тоза мекунад. ҳамин харгӯши вақте ки шумо ҳамин оби даҳон раваг мешавад, фикр кунедтон ки ҳамин даҳони касалатон даҳони харгӯштон аллакай худаш касал шуд дига. Аз чирка касал мешавад ҳамин даҳони харгӯш. Барои ҳамин камтар марганцовка дода истодан кор. дуре сервис ба барои даруни вая як организми харгӯша тоза кардан ба активни уголь ҳаст. Ҳамин як пачкашанда 10 дона таблетка ҳаст. ҳаминҳо ҳамагӣ 1 сом месад. Ягон хелак нархи вай не, қимат не. ҳамин вайша 1 дона таблеткаша барои профилактика 1 литр об аралашка метиҳам. Вақте ки вай шумо бемор набошадагар вайтон харгӯштон, вақте ки уже бемор ки шуд, 3 таблеткая 1,5 литр об аралашка додан кор. Вай ҳам организмиш тоза мекунад, ҳам вздутӣ мегӯяд, шикамдаман бартараф мекунад. ҳамин канала дастгириши фаромӯш намекунед бачаҳо. Подписка, лайк ва комментария обязательно бояд касинкаст ки бо поделиться кунедтон. ҳоли видеоҳои обучаиши ҳоли ҳамаш дар пеш аст, зеро ҳамаи вая нозикоша дар як мавзӯъ ҳамаша гуфта намешавад. хайр, сарбуланду хонобод бошед бинандагони гиромӣ. То наворҳои оянда ҳама дар паноҳи Аллоҳ боштон. Хайр, то видеоҳои оянда бинандагони гиромӣ.